занони тоҷик ба зоҳири худ бештар меандешанд. дар миёни онҳо пӯшидани либосҳои рангин ва ороиши рӯйу мӯй маъмултар мешавад. кори нилуфар соҳиби яке аз кошонаҳои ҳусни душанбе назар ба чанд соли пеш зиёд шудааст. ба пеши ман бисёр духтарони зебо мебиёянд ва мехоҳанд ки бисёр ороиштиян худшонро аз рангҳои баланд истифода баранд. ин ороишгар мегӯяд баъзе аз бонувон дар истифода аз рангҳои баланди ороиши рӯйу мӯй гоҳо аз марзи эътидол мегузаранд. ман аз ҳамаи дунё занҳои зеботарин ин занҳои тоҷик мебошанд. қошу абрӯи мижгонҳои зебо доранд. ба фикри ман камтар истифода баранд бо хубтар мешуд. ороишгарони собиқадор мегӯянд майли бонувон ба рангҳои баланд решаи тарихӣ дорад, чун дар шарқ ранги баланд аз қадим зиёд ба кор мерафт. аслан тоҷикистон аз дигар давлатҳо умуман фарқ мекунад. масалан аз либоси миллии худмонам назар кунем, куртаи чакан атлас мебошад ки онҳо аз рангҳои баланд истифода бурдагӣ аз ҳар намуд рангҳои сурх, сабз, зард. мисол умуман қариб ки ҳамаи рангҳо дар даруни атласу чакан ҳаст. ба фикри ман аз ҳамин сабаб ҳам духтарони мо мехоҳанд баланд ороиш кунанд. ба ақидаи Насима бо истифода аз ранги баланд баъзе духтарон мехоҳанд мавриди таваҷҷӯҳи он бошанд. дар миёни мо тоҷикон ин ақида ҳаст ки аз ман бояд аз ҳамсоя беҳтар бошад. баъзе духтарон дигаронро мебинанд ва худро бисёр зебову хушранг ороиш медиҳанд то аз дигарон фарқ кунанд. мардум бештар тарафдори ороиши маъмулӣ буданд. баъзе мегӯянд набошад беҳтар аст. рости гап масъалаи косметика бениҳоят бисёри бад мекунанд. ман худам шахсан зан гирем намедонем кадомиша бигирем. бовар ки намефаҳмам ки ҳамин симои хушрӯи хучона мегиранд ихе безебу бенамуд мекунанд. ҳайҳат зиёди бад шинон мезананд ки дига вообще тафарқш намекунӣ. симош маълум нест. шиносуд бошад даже намешиносӣ. баъзе аз духтарон ҳам мегӯянд ифрот дар ҳар чиз ва бахусус ороиш хуб нест. духтар ба фикри ман бояд косметикаи оддӣ кунад, не он қадар аз ҳад зиёд гузаронад, рӯяша бисёр бад косметика кунад. Косметикаи имрӯзаи шумо чӣ хел аст? миён аст, не он қадар нақши арӯса бозӣ мекунам, барои авай набошад не он қадар косметика намекунам. мавлуда ҳамроева тароҳи шинохтаи тоҷик мегӯяд сабаби ороиши зиёд дар байни духтарони тоҷик интернет аст. ӯ мегӯяд ҳоло ифротро ҳам зиёд мебинад. Есть такая пословица: следуя за модой, себя не изуродуй. масъале ҳаст ки бо пайравӣ ба муд худро зишт накун. вақте интернет рушд кард, инстаграм пайдо шуд, табиист ки духтарони мо он чиро дар инстаграм диданд такрор мекунанд. бо ҳамин инстаграм худро ба бунбаст бурданд. ин бунбаст аст, зеро ороиши хоси идона барои либоси рӯзона ва зиндагии рӯзмарра мувофиқ нест. дуввум ин ки занони мо табиатан сиёҳчашму сиёҳабрӯ ҳастанд. кофист онҳоро андаке ранг бахшем ва онҳо ба қадри кофӣ зебову хушранг мешаванд.